исмоил назриев сокини шаҳри душанбе ин рӯзро бесаброна интизор буд, зеро ӯ мегӯяд барояш ин рӯз аз рӯзҳои дигари ҳаёташ ба куллӣ тафовут дорад. исмоил мегӯяд қаблан ҳам дар ин гуна маъракаҳои сиёсӣ иштирок кардааст, вале ин навбат иштирокаш дар интихоботи вакилони маҷлиси намояндагон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар рӯзи аввали баҳор аз дигар чорабиниҳои сиёсӣ ширкат кардааш дорои таъбири хосе аст. امروز در تمام گوشه و کنار جمهوری تاجیکستان یک روزی فرح بخش، روزی خیلی نیک و این روز نیک را بینید طاعت آسمان صاف بالای بی‌غبار ما نورافشانی کرده ایستاده است که این از آن دلالت میکند که سیاست امروزه دولت ما صاحب استقلال جمهوری تاجیکستان با سروری پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت پرزیدنت محترم جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان امروز یک چاره‌بینی خیلی مهم سیاسی برگزار گشته ایستاده است. بسیار با یک حشمت خاصه و آرامی این معرکه برگزار گشته ایستاده است. дар участкаи интихоботии рақами 18 оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатии шоҳмансур рақами 18 сокинони зиёде дар ин рӯз барои овоз додан номзад ва ҳизби арзандаи худ ҷамъ омада буданд. тавре мушоҳида гардид овоздиҳандагон бо як рӯҳияи баланди идона ва ба хотири саҳмгузорӣ дар рушду ободии кишвари азиз ба назди участкаҳои овоздиҳӣ омаданд. иштироки фаъоли сокинон дар назди участкаи интихоботии рақами 15 оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатии интихоботии шоҳмансур рақами 3 низ мушоҳида гардид. сокинони ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе иштирок дар интихоботро вазифаи шаҳрвандии худ дониста бо як масъулияти баланди ватандӯстӣ барои ширкат дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ба назди ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ омаданд. дар назди участкаи интихоботии рақами 1 оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатии интихоботии шоҳмансур рақами 3 низ аз субҳи барвақт сокинони зиёд ҷамъ омада буданд. миёни сокинон онҳое ҳам буданд ки дар ин гуна чорабини сиёсӣ бори аввал овоз доданд. интихобот маъракаи муҳими сиёсӣ буда нақши он дар таҳкими демократия дар ҷомеа ва таъмини пешрафту суботи сартосарӣ назаррас мебошад.